салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Агар шумо дар канали мо обуна шида бошед, дар видео лайк монда бошед, мо оғоз менамоем видеои имрӯзаро. имрӯз бошам мо ҳам хабари хуб ва ҳам хабари бадро аз ММА пешкаши шумо хоҳем кард. хабари хуш он аст ки рӯзи гузашта варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов ки рекордаш 5-0 аст, як хушхабарро дар инстаграми худ гузошт. ӯ як расми худро гузошта, дар зери он 12 рӯз бо хэштеги Dana White Contendern Series инша Аллоҳ навистааст. ин аз он хабар медиҳад ки Муҳаммад Наимов дар мусобиқаи Dana White Contendern Series иштирок хоҳад кард. бояд гуфт ки ғолиби ин мусобиқа имконият дорад бо созмони UFC созишнома бандад. яъне Dana White дар ин мусобиқа маҳорати варзишгаронро дида беҳтаринҳоро интихоб мекунад ва ба организатсияи машҳури ҷаҳон UFC рохат медиҳад. як видео паҳн шуд ки Муҳаммад Наимов бо Ҷастин Гейҷи тамрин дорад ва ин видеоро Ҷастин дар историяи худ гузошта навистааст ки ин ҷавонро дар Contendern Series гиред. дӯстон, аллакай рақиби Муҳаммад Наимов муайян шудааст. инам бошад варзишгари амрикоӣ Колин Англин. рекордаш 7-1 мебошад. ин муҳориба 15 сентябр дар шаҳри Лас Вегас баргузор хоҳад шуд ва мо бошад ба Муҳаммад Наимов муваффақиятро таманно дорем ва умедворем ки дар ин мусобиқа даст боло мешавад ва ба организатсияи машҳури ҷаҳон UFC роҳ меёбад. бояд қайд намоем ки то ҳоли ягон варзишгари тоҷик дар ин организатсия баромад накардааст. шумо чӣ фикр доред? аввалин шахс Муҳаммад Наимов хоҳад шуд? фикри худро дар комментария нависед. дӯстони азиз, бояд қайд намоем ки варзишгари тоҷик Нурулло Алиев намояндаи тими Байонов 9 сентябр дар турнири GFC бо варзишгари рус Абдураҳмон Алимагомедов дар вазни нимсабук бояд баромад мекарданд. мутаассифона рақиби Нурулло Алиев Абдураҳмон Алимагомедов бо гирифтани травма аз ин бой даст кашид. агар мо муяҷоб бошем расмара бурхал канам 10 мақсад морам ответ чунтем морам таслилат чункунем имкона мегам бес накрем ай байцора мақсад байцо тоҷика ки мисол ёфтан издиватса шуна соперник маиб шид соперник халишид Нурик, ман як чиз мегум тами гапи мардакида, чизе ки ман медонам. Ана агар ҳамин турнира Гурьянов худаш мекард ку, вало қасам ҳамин турнира ман ягон кор намекунам, на ролик мекунам, на филм мекунам. Бояд ки ин турнира командаи аму ки мисоли гап Ҳабиб қатъи командаи Fight Night ки аст. дар бечора Гурьянов дар ҳамиҷа ягон корда вай надора. Дар ҳақиқатан ку Гурьянов гаррени пушти тоҷикора мегирад. Просто ҳамин турнире ки қатъи ҳавоё связняй ку. Мана просто мо зохира гап магазонум. Турнире ки брат, турнире ки қатъи ҳавоё связняй ку дар хали турниро просто назан тамом. Турнире ки Акай Далер связняй, турнире ки Гурьянов связняй. ана михали турниро зан тамом просто зарани гушуна ки мисоли гап нам хам ки дига да ягон турнир аваё иншалло гап пешаги тоба ман намезанам. бо як совети беҳтару хубтар тури як совети хубтару бори Акай Раҷабалӣ просто ҳамин ту дига да лигаи ҳамиё назан тагда дига ба Эстон зоре ту назан рав ACA дазан я дунё лигай бародарои ки инам тури ҳамат не ки ма ба қасам валлоҳи қасам ку акамат 60 рӯз бепрогул ма маш кардагим ака ма 10 рӯз пешакӣ вес кардагим ба номи Аллоҳ ма ягон кас да обязан нестам ҷа қасам хӯрам просто бародарое ки мара менависам пажелат мекунам балишкӣ мекунам мегам ма бои тражда дорем ма бароям бародаро мақсад чӣ мекунам ки ба номи Аллоҳ ма 10 рӯз пешакӣ вес кардагим 10 рӯз пешакӣ ма 78 ним хали қабдагим хӯна 10 рӯз пешакӣ ма 1 кило дига 71 кило че ки бо ма ҳар рӯз 8 литр об мехӯрам ака 7-8 литр об ма 1 литр ма убират мекунам ма 77 кило мешам ма вес мешам ма ака мақсад бароям бародарое ки мара балишкӣ мекунам дастгирӣ мекунам менависам мақсад ма бароям я бор дига мегӯям узр бародаро ма айби ма нестай
من چی کاری کردم ای دست اومد من даже месагон карда будам худам даводав кардам ки ман бирам чи одами чи шинос ки ман мешинохтам чи шинос ки мара мешинох ман рафтам пеш илтимос гуфтам биям кори мара буд кунӣ ҳама розӣ шид тамом ҳама мидид дастиярам роз мара гуфтам тамом та набиё дигар пешвои нурло занг назан мора безор мо карди ай зангзани ҳаррӯза 50 бор занг мезанӣ ба номи аллоҳ занг назад дигар мора гуфтам мо тамом ҳами панҷумда се рейсе панҷумда саҳар абед бегат ягон тишна мешинӣ мери тамом ба номи хидомат 100% имрӯз бо дазал карди бачаҳо хайрихуш алло нигоҳбони сусу омадем ҳамиши аэропорт омадем дар аэропорт гапа омадем хоб будам хестам рафтам машқ кардам ҳама айзал буромам хона рафтем ки хонагӣ хали роҳӣ ки аввал заназанам соати 4-5 хали уҷа чи хали тину чид ман дидам чи хали рафтем уҷаам соати 7 буд 8 буд гуфтанам хали кардач мақсад ҳам чизи пасола роҳӣ кардан омада чиша онам биг панч ракай далер мондаги озику мақсад хонди ҳам бисёри бачаҳо ҳамҷа хондаги ном гапоям пасола ки ӯ приглашение шумо приглашение ки роҳӣ кардаге бе масъулияти минспорт роҳӣ кардаге шумо ин намешавад мақсад мара гуфтам ки ту метавонӣ рафтан мисол айсар агар ин приглашение карди минспорт кунам в течение 7-8 дней рабочих 7-8 дней бо рӯзи шанбе якшанбе ресона мекунам рабочих 7-8 дней ту метавонӣ мисол ба мутра иҷозат метиҳем ки мо мумкин 17-18 мешавад 25 август ту бояд уҷа дар ҳамиҷа мешинӣ 24 ака гуфтум шумо аниқ мебиёед ман хати акаи раҷабалӣ гавзум прямой эфир гуфтум ака барвақттар биёед ки бисёр одамо дилошон пур бошад ки шумо метавонед омода хайр тақдир насиб ра ман 26-27 заявление подават кардам фаҳмидӣ 26-27 заявление подават кардам гуфтам якм дар аввал мешавад хай ман гуфтам дар тарафа тамом 100% иш нашид иш карочи якм да нашид бо панҷум да гуфтам ки равои нашид якм да гуфтам панҷум да тамом панҷум да мерид тамом без проблем ба номи алло як рӯза 20-30 борам зангшон мезадам е бача чӣ шид е ба ака чӣ шид ака илтимос ҳам кори мара дести боша акаҷон уша занг биза иша занг биза уша занг биза мақсад миди москвара занг биза иша занг биза е братчика тамом мерай панҷум да тамом тайёр шав мисол нами 2 рӯз мо рамш 3 рӯз ждат кардем не саперник роҳӣ кардан не ҳичи роҳӣ кардан гуфтан саперник маючи дига ягон не ҷавоб додан манам конечно дило дур меравад ман мара маймун дидам лекин кадом октябр да слышишь слышишь меня октябр да турнир мешавад дига дам турнир не декабр да ман дам турнир дига намезанам ман иншаллоҳ гапа баланд назанем мо турнир камай мусобиқа камай дига дафшам дига хахта вайк бадаски хта сёрига в порывах эмоций меган ки вақти қаҳрат карага лучше он заявление вай накард мардум хела ҳама фаҳмид ки мисоли гап айби ту нест ана айби хами ситуация хали шуд барои ҳамин ягон громкий заявление ҳеҷ дигар назам брат просто я балок Москва биёқати команда ама каса биёен Москва тамом мамун Фаридун Одилов амози бой дорам ва ати ака ӯжи гавзам ҳаррӯз мисоли гап ҳамон бача то набиёя даже Гуранов гуфт то бача набиёя ман боварӣ нест ки ҳамин турнир мешавад фаҳмӣ то ҳамин хоки Россия шумо надроем боварӣ нест на ай ту мисоли гап бои ту на бои Фаридун азам 19 сентябр мезанам барои чи азам да ҳамиҷае азам не Москва да алҳамдулиллоҳ иншаллоҳ мерем дар барш мешем ҳама каса ақаллан як балок то бои азам ва як балок биё намешавад бо даводалкин через каналои через каналои тоҷикӣ як балок давода кард омода накунад ҳамин Россия иншаллоҳ чизе ки хай доз я ба худ бемакая шикнеги ба худо уҷе ягон гап чап дига сар дада мекунад дар ҳамони алло ака бародаро алло нигаҳбонам бародарое ки баледишкӣ мекунанд бародарое ки гапои хуб мақсад ба душан ман бор дига узр
мақсад ки натонистем бародаре ки дастгирӣ кардаган тренерҳо ҳама каса агар ҳамҷода бошанд тренерҳо ҳазор омад барои дастгириётон барои ки мисол дабари ма бинам 2 моҳи подготовкаи ма ҳазор омад я аллоҳ ҳаматонда мисол иншааллоҳ ноумед шудан дар ноумед шайтона иншааллоҳ бо дози бале нури ман мебурам нури ман мебурам ту ба азу хайрухуш кунад дар амони худо ака ҳама каса бардор дар амони алло аллоҳ хоб ака хоб